ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. дар имрӯза навормон 15 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд ки аксарияташ аз шаҳри Душанбе мебошад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. се хонага дар Гипразен, квартираи фурӯшӣ дар автовокзали шаҳри Душанбе, инчунин ҳавлиҳои фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва дар болои пости чорякорони шаҳри Душанбе. ду хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе 240 000 сомонӣ, як хонага бо таъмир дар 46 микрорайон, ду хонага дар Душанбе 335 000 сомонӣ таъмир дорад ва инчунин се хонага бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи амагӣ 290 000 сомонӣ ва дигар хонаҳои фурӯшӣ, мисол сета хона аз ноҳияи Рӯдакӣ, Замин аз Федератсияи Россия, хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Варзоб, аз шаҳри Бохтар ва аз шаҳри Клуб. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хубро аз даст надиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. имрӯз 22 марти соли 2023 бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, номи пештараш Ленский район, ай маркази район 2 километр дурай, хона 6 сотиқ мебошад, 200 метри квадратӣ ва бинои 2 ошхонага ҳаст. Об ва барқ ҳамавақта дар якум ошхона, ошхона ва амборхона, гаражи мошин кардагиай, дар дуюм ошхона 6 дар хона, 5 таш бо таъмир аст, бо таъмири замонавӣ, 1 таш бе таъмир. ҳоҷатхона ҳамом ҳаст дар берун ва дегдонхона боз дорад ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. хона алишам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. нархи хона 330 000 сомонӣ, хайрдори конкретни бошад, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, дар кӯчаи табибони ноҳияи Рӯдакӣ ҷойгир аст. фурсатро аз даст надиҳед. аз ноҳияи Рӯдакӣ боз ду хонаи дигар аст, хонаи рақами 9 ва 10, барои ҳамин то охира тамошо кунед. участкаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, шаҳри Воронеж, 15 километр то участкар мебошад, 9 сотиқ заминай, кӯчаи Луговая 192. нархаш бошад 450 000 рубли русӣ, алиш мешавад ба мошини 75 000 дар ҷумҳурии Тоҷикистон. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразен ҷойгир аст, пеши бозори Сомон, светофори мактаби 92. масоҳати умумии хона 117 метри квадратӣ мебошад, се хонага, таъмир дорад, дар шашум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона шартнома, лекин дар номаш техпаспорт карда метиҳем, мегӯяд соҳиби хона вобаста аз савдо. срочно сум дар корай, барои ҳамин мефурӯшанд бо нархи $55 000. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд ва боз як чизро хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл танҳо барои фаҳмидан. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Дуоба, 10 сотиқ заминай, 6 таш истиқоматӣ, 4 таш боғдорӣ, ҷойгир аст дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Дуоба. документош 100% қарори ҳукми суд соҳибмулкӣ дорад. ду хона дорад, бо подвал ҳам низ дорад. нархаш 250 000 сомонӣ, хайдори конкретнида хела арзон мешавад. занг зананд, маслиҳат мекунем бо, мегӯяд соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ва чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, бинои 2 ошхонага мебошад. дар якум ошхонаш 2 дар хона, 1 бан 1 таъмириш қатӣ, дар дуюм ошхона 1 зали калон, яъне сеюм ҳуҷра, 1 бан 1 бе таъмир.
дута подвал дорад, якташ 5 ба 250, дуюмаш 5 ба 3. об ва барқ ҳамаш қоидавӣ, ҳавлӣ бошад 6 сотиқ замин аст. хона дар шаҳри бухтар, кӯчаи Зархез 10 ҷойгир аст, наздики мактаби 39. нархаш бошад 410 000 сомонӣ, ё ин ки алиш мешавад ба 2 хонага аз шаҳри Душанбе. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, ҳам савдо мешавад, ҳам алишам мешавад. чӣ варианте ки дорен пешниҳод кунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар автовокзал ҷойгир аст, минтақаи бениҳоят хуб. бинои 16 ошхонага дар 11 ошхонаш 60 метри квадратӣ аст. аз рӯи ҳуҷҷат якхонага, лекин метавонед ба духонагам табдил тиҳед, чунки масоҳаташ калон аст. треза айними бар, территория пеши мактаби 92, нархаш бошад 310 000 сомонӣ. территория ором, садикам наздик, қараболаам наздик, дом полни этажо бардоштагӣ ва 3 моҳ пас устодарорӣ сар мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед. ҷойгир аст дар автовокзал. ва боз як чизро хотиррасо мекунем ки рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. хона дар 11 мошина ҷойгир аст, бино 16 этажа мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, поёни вокзалда ҷойгир аст, деҳаи кӯҳнашаҳр. 6.5 сотиқ замин, 5 дар хона дорад ва як веранди 15 метра. бениҳоят верандаш калон аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона пурсон шавед ва чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад. марҳамат. тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки сёмкаҳое ки дар рӯи экран мебинед, инҳоро ба мо соҳиби хона равон карданд. мо ускорид карда дар видео мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро бе ягон ускарина тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин видеоя пуррашона рой мекунанд, ба ҳазур тамошо мекунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, деҳаи Халкачар, пушти аэропорта ҷойгир аст. 7 сотиқ замин, хонаҳои баракаш рехтагӣ тайёр, даромада зиндагӣ мекунӣ. баня, яъне ҳамом дар дарунаш, ошхона, ҳоҷатхона дорад ва фундаментҳои калонаш рехтагӣ. 5 дар хона, 2 веранд дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. нархи хона бошад 400 000 сомонӣ. аз номи канали Дом-Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳия Рӯдакӣ, кӯчаи Кирпичнӣ, 4 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. 80% буд-шудагӣ, гирдаш маҳкам. таххона дорад, таххонааш 6 метра. меҳмонхона алоҳида. обу барқ ҳаст, масҷид, мағоза, мактаб, стадиони калон, ҳамаш наздикии хонада. ҳуҷҷатош 100% сертификат дорад. нархи хона 500 000 сомонӣ. хайдори аниқ бошад, арзон ҳам мешавад. хоная усто сохтагӣ нест, худамон сохтем, кам-кам, лекин ҳалолӣ. сифаташ баланд. барои худам ки зиндагӣ мекунам, гуфта сохтам. срочно сум дар кор шуд, маҷбур шудам, мегӯяд соҳиби хона. рақамош дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 85-60 мебошанд. WhatsApp доранд. тамошобинони гиромӣ, чун ҳар вақта аз номи канали Дом-Тиҷей пурсон шавем. ва боз як чизро хотиррасон мекунем ки хона 125 метри квадратӣ мебошад. хона дарошам ҳаст, дарои замонавӣ фасон дорад. безеб нашавад гуфта снимат кардагиак, агар не дарош ҳамаш ҳаст. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан. мо дар видео монда каме ускоридш кардем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба пуррагӣ ба ягон хел ускарина тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин видеоро, видеоҳои хоная ба ҳазур пурраша рой мекунанд. ҳавлии фурӯшии арзон дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Шурбулокда ҷойгир аст. 6 сотиқ заминай, 3 дар хона дорад. коридор, баня, дарунушда ба пуррагӣ дарун беруни хона монтаж шкатур кардагиай. гирди ҳавлӣ фундаменти забор рехтагиай. аз маркази район 3 километр роҳай. соҳибаш мегӯяд ки ҷои нағзай, боду ҳавош хубай,
ва нархаш бошад ҳамагӣ 125,000 сомонӣ. ҳуҷҷатош 100%. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран имо ватсап дорам. марҳамат. тамошобинони гиромӣ, то охири навора ҳамагӣ 5 та дигар хона мондагӣ ва ҳамаашон аз шаҳри Душанбе мебошанд. Барои ҳамин бо диққат то охира тамошо кунед. сар мекунем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ҳавлӣ иборат аз 10 сотиқ замин мебошад. 2 та хонаи алоҳида дорад. дар умум 8 дар хонае, лекин 2 та хонаи алоҳида дорад. дар ҳар якташ 4 хонагӣ аст. Яъне дар умум 8 дар хона, лекин 4 хонагӣ тақсим кардагӣ. 2 та бинода. таъмири замонавӣ, об ва барқ доимӣ аз пости болои, яъне аз пости чоракорон болои пости чоракорон дар ҷойгир аст. маршрути 8, 46, 25, 26 ва дигар маршрутам ҳаст. сино ду шудагӣ. дарахтҳои мевадиҳанда иборат аз 30 дона ҳамаи шароиташ ҳаст. 2 та хонаи чорҳуҷрага ҷудо, обши 8 дар хонае. барои 2 оила тайёраи варианти хубай дӯстони азиз. марҳамат. духонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 240,000 сомонӣ. дар якум ошчона ҷойгир аст. 55 метри квадратӣ мебошад ва дохил аст дар ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе, дар Графзавод, наздикии бозори Корбон. ҳама ҳуҷҷатҳояш 100% срочно фурӯхта мешавад, мегӯяд соҳиби хона, ва нархи хона бошад 240,000 сомонӣ, боз савдо мешавад, таъмир дорад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар 46 микрорайони шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, соҳибаш мегӯяд ки таъмираш нав аст ва дар бинои откритии лестница ҷойгир аст. ман барои ҳамин дар ҳамон бинои советӣ дар қавз ОЛ навистагим, яъне откритии лестница. хонаи майдаш чизош меистад ғайр аз мошинаи ҷумашӯӣ. як хонага дар сеюмо шона. адрес 46 микрорайон назди Бузурча. нархаш бошад 260,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. духонага дар шаҳри Душанбе бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 14 шонаи бинои навастройка ҷойгир аст. хона таъмир дорад, соҳибаш мегӯяд ки бо евро ремонт таъмин аст. ҳуҷҷат ҳамаша дорад. мактаб, садик, масҷид, бозор, супермаркет дар назди дом ҳаст. нархаш бошад 335,000 сомонӣ ва хона ҷойгир аст дар назди гаӣ ва бозори Балх. анехтараш гӯем байни гаӣ ва бозори Балх. тамошобинони гиромӣ, кадоме надонад, управлени гаӣ, яъне хубтараш гӯем раёсати БДА дар рӯ ба рӯи 33 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. дар бари ҳамин раёсат раҳ аст, яъне ҳамин раҳ байни раёсати БДА ва Талко Пелсия ҷойгир аст. бо ҳамин раҳ мо рост равем, агар якчанд километр меравем, бозори Балх мешавад. дӯстони азиз, ин хона байни ҳамин раёсати БДА ва Балхда ҷойгир аст. ва охирон хонаи ҳамирӯза навормон. раҳмат ки то охира то ҳамин момента тамошо карден. се хонага бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар наздикии Танка. соҳибаш мегӯяд ки ҳуҷҷатош 100% аст. техпаспорт плюс легализатсия, свет, барқ ва об бемушкилӣ. хона дар кӯчаи Назаров ҷойгир аст, назди ипподром Танка ва сафоратхонаи Япония. хона дар бинои 2 ошшонага ҷойгир аст. замини нав сохта шудааст, мисли хонаҳои сексия, яъне мисли хонаҳое ки домдабардоштагӣ. нархи хона бошад 290,000 сомонӣ. хона, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, масоҳаташ майда аст. 34 метри квадратӣ барои се хонага бениҳоят майда мебошад. ин чизро дар хотир доред. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 1000 монет ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб метиҳем ва албатта ки
ба комментариҳои шумо лайкҳои худамонро мегузорем. ва дӯстони азиз нависен кадом хонаи ҳамирӯза навормон ба шумо бисёртар махкул шуд ва аз ҳамин хели хонаҳо мо дар дигар наворҳомон зиёдтар монем. ҳатман ин чизам нависен. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.